ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, тамошобинои канали Саудо ТЖ, мардами ютуб, подписчикои муҳтарам. Имрӯз 7 феврали соли 2026 сол навори мошинои арзон дӯстон баҳри шумо тамошо кунед. Аз ҷумла BMW 3, Toyota маркаш ҳастай, Mercedes C-класс, E-класс дита ҳастай дӯстони азиз, 2107 фурӯшидаст дӯстони азиз, Daewoo Tico фурӯшидаст дӯстони азиз. хулоса ки мошинои арзон баҳри шумо дар канали Саудо ТЖ то охир тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қаблӣ реклама WhatsApp мегузорам. хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, чизе ки барои реклама кардан дорен метавонен муроҷиат бикунен. рекламаи хушро карда фурӯшта мегузорем. имкон бошад дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. навора шурӯъ мекунем. ба ҳаматон тамошои буфароғат бошад азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. ассалому алайкум. мехоҳед ҳамчун зани хонашин вале муваффақ бошед. ширкати бонуфузи туркӣ бо номи Эрсак ки аллакай дар Тоҷикистон ба таври расмӣ кушода шудааст, ҳамаи занону духтаронро ба кор таклиф менамояд. мо аллакай як гоҳ занону духтарон ин соҳаро интихоб намуда аз кори худ розӣ ҳастем. агар ту як модар ё зани хонашин ҳастӣ ва мехоҳӣ дар хона нишаста даромади ҳалол ва мустақим дошта бошӣ, Эрсак маҳз барои туст. ширкати Эрсак маҳсулотҳои табиӣ, ҳалол ва бехимия истеҳсол мекунад. мо ба маҳсулотҳои сифатнок ҳамкорӣ мекунем ва саломатиро нигоҳ медорем, ҳам даромад мегирем. шумо метавонед дар хона нишаста маҳсулотҳоро истифода беред, аз ҳар фурӯш даромад гиред ва бо гирифтани шогирд бонус ва роҳатҳо ба даст оред. ҳеҷ гоҳ сармоягузорӣ ҳатмӣ нест. омӯзиш ва дастгирии доимӣ ройгон аст. ман худам роҳнамоӣ мекунам ва дастгирӣ мекунам. агар манфиат шудӣ ба ман паём навис. ҳамаи чизро мефаҳмонам. дӯстон, мегзарем ба аввалин мошини фурӯши имрӯза. Opel Astra ҳастад ки солаш 2006 сол. Astra-ши састани соз. ин мошин дӯстон аз учёт баровардагӣ тайёрае, номерош транзитае. мошинҷаҳози дар шаҳри Хуҷанд, кузов универсал, 2006 сол Astra-ш. 60,000 мега дизеле бача азиз. объёмаш 1.9, коробкаш механика. маълумоти бештар бо телефон. ина кузов караван дӯстон, 60 Хуҷанда қарор дорад. 2006 сол. хайм медонем ки бача азиз ами дизел даш камрас хода 1.9 механика. адресҳои ҳар як мошина бачаҳо хушро гӯш кунед. ман дар бораш гап мезанам, рақамҳои телефони соҳиби мошин мегузорам, ба занг занам. 1.9 Экотек 16 бачаҳо. хутон далши занг зад пурсен. 60,000 мега дар Хуҷанд. дӯстон, лайкотро нагузорен, дар канал подписатсия кунен, навор дарозай то охир тамошо кунен. бовар кунен, мошинои арзонам бисёр ҳастанд ки иншоалло ки маъқултон мешавад. дӯстон, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастад ки дар кузови чияй сиданаи хечибекай, кузови хечибек. солаш 1994 дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. сӯзишвориш бензини холӣ, объём двигател 1.6, 344455 км пробег бача азиз. коробкаш механика. хечибеки солои 94 мега 17000 мегем, иншоалло ки бо савдош мекунем. краска тоза, аз учёт баровардагии тайёр мошин шасон азиз. 1.6 механика. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад.
кузов беҳад тозаҳакай, задагӣ даридагӣ надора, 4 чашка, пломба, раднои хче ҳамаш, мотори 1.6 прасои бензини холӣ, газ задагӣ нестай, хадавоишам созай. Инам арамад сонас 94 сол 32000 бо савдо дора. дӯстон, мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. Mercedes Benz E-Class аст ки солаш 1997. Объем мотор 2 дӯстон азиз, газ бензин 338000 км пробег бача азиз, коробкаш автоматика, солои 1997. ин мошин дар шаҳри Хуҷанд мега 50 та мегам савдош мекунем. худохоҳад кадометон E-Class-ҳари серьёзнен занг зад пурсонишем бача азиз. Mercedes, кузов тоза, қадду қомат хушрӯ, мордаш нав, монитор Android, коробка автомат, объемаш 2, автоматикаи 2, газ ва бензин, занг зад пурсонишем бача азиз. нашод кор борои далчи сроч намека фурӯхта мешавад, хадавой ва малярни кораш камтарик ҳастай. хоб состояние неки соза бача азиз, ҳолати беҳтарин конкретни аниқ харидоро дар рақамҳои ахираш 2111 метавонен муроҷиат бикунем бача азиз. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. одамое ки любители тикоен дӯстон азиз, инам арамад тико дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорад. мотораш 08 кузов хэтчбек, объемаш 08, газ бензин, растаможка кардагӣ. дӯстон азиз, 17500 сум нархаш дар ноҳияи шаҳри нав. рақамҳои телефоншонам мегзорем, хитом бо далчи занг зад пурсонишен. тико состояние соз 17500 дӯстон азиз, далчи маълумот тариқи рақамҳои дастӣ занг зад пурсонишен. лайкотон агзорен, дар канали Сауду ТЖ подписатся кунен, чизе ки дорен роӣ кунен. дар аввали видео, дар охири видео WhatsApp мегзорам барои қабули реклама. хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, мақсад ки барои эълон кардан ҳамаи чиза қабул мекунем бача азиз. лайкотон агзорен, дар канали Сауду ТЖ подписатся кунен, комментария кунен, чизе дар кори комментария кунен. худохоҳад мо навор карда пешниҳодтон мекунем бача азиз. мегзарем ба панҷумин эълони ирӯза. Lada Vaz 2106 фурӯшӣ аст ки солаш 91, объем мотораш 06, газ бензин, коробкаш механика, 13000 дар шаҳри Исфара қарор дорад. рақамҳои дастида занг зад пурсонишен. сроч намега мошин дар ҳолати беҳтарин, ҳуҷҷато солона, харидори аниқ боша, каму беш бо савдош ҳаста бач азиз. 4 диска литни ҳамин ҳолат 13500 иншоалло бо иншоалло савдо мешавад. 210691 сол дар Исфара 13500 сомонӣ. мошино чӣ хелам бачаҳо, кадом маркаи мошино дар кортона комментария кунед. худохоҳад мо ҳаракат мекунем ки навор карда пешниҳодтон кунем. ҳамин талабот боша, агар навор мешавад, вақте ки равон карден иншоалло ки мардум беҳад бисёр тамошо мекунад. мошинхароам бисёрай, мошинфурӯшам бисёрай. ҳамин тариқи онлайн бисёр савдо мешавад бача азиз. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз, Toyota Aquai 2014 сол астае ки ассалому алайкум бародаро мега. илтимос беҳуда нороҳат накунем. просто хай мошин мега дар регар расидагӣ мега тайёре бача азиз. адресора душанбе гуфтан, то душанбера дӯстон азиз мия. 86000 км пробег, объемаш 1.5 литр. хоб сужуриш масалаш гибрид бача азиз, гибридни автоматика 2014 сол, ҳозираш 30000 мега. хай мегирен далчи растаможка мекунен, утилизатсия мекунен, хоб техпаспорт мегӯянд чиш мекунен, кор болша мекунен да. 1.5 автоматика 30000 сум иншоалло ки бо муомила дора. занг занен аз уми канали Сауду ТЖ, рақами ахираш 1414. Aquai 2014 сол, 3 далчи бо растаможка, утилизатсия, корборшхати шояд як хеле акшава бачаҳо. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки BMW 3 бачаҳо. BMW 3 2000 випуск, объемаш 1.8 литр, 212000 км пробег бача азиз. бензини холӣ, коробкаш механика,
ماشین در حالت خوب قرار داره. سودو در نزد ماشین ساسانی ساز BMW 3 خرید دوستان عزیز. لوبیتلای BMW هم به حد بسیار طلبات که هستن نوار میکنیم. 33000ش میگه. خیلی نرخ فکر میکنم کمه بچه عزیز. BMW 3 را 10000 سورا 33 تا گفته سکی رقم آخرش 19 زنگ زد دالشی معلومات چا بگیریم بچه. خب دوستان چی گفتنیم؟ نشد مسئله رکلام. ماشینتون حرکت کرده ویدیو نوار کار کنین بعدا آدرس را پر نویسار کنین خدا خود با رکلام فصل میشه. چند صورتای خالی ویدیو نوار خوبه دوستان عزیز. برای کی امی چند صورت ویدیو همون چیزی که هست انیق خریدارو میبینه. خریدارای کنکرینی زنگ میزنن. میگذاریم با هشتمین ماشین فروشی. دوستان عزیز استرجی فروشی استرجی خچیبک. ابیا موتور 1.6 پرابیگش هم خیلی اگسه بچه عزیز. بنزین گاز سالش 1999 49000 سومان در حصار سودا میشه. رقمش هم میگذارم. فقط گاز و بنزین کاروبکا مکانیکا ابیا موتور 1.6 پرستوی و فکر بچه عزیز 49099 سال انشالله با معامله ساز دارم. خب لوبیتلای استرجی مرامت زنگ زد از امی کانال سودو تج سلام برسونید. دالشی معلومات رقم آخرش 2127 زنگ زده میگیرین دوستان عزیز. ماشینو دنی من دوستان قیمت های کدو میتون که ماشین فروشین مرامت اینا بازودی که پکا شانس هستای ماشینتون فروشین. آدمایی که خیلی ماشین خر هستن فکر میکنن که واسه دنی من ماشینو کم تر قیمت تر است. خودتون با دالشی میدونین حساب دخل دارد 49000 سوم 99 سال. میگذاریم با نهمین ماشین فروشی. دوستان عزیز اوپل استریف هست که در کوزه خچیبک استریف خچیبکی سالای 1993 ابیا موتور 1.6 لیتر کاروبکاش مکانیکا بنزین و گاز. ماشین در حالت خوب قرار داره میگه. سودو در نزد ماشین ناحیه عبدالرحمن جامی دخل داره 19000 سومانی. رقمای 4 تا 6 اخیری رقمای صاحبی ماشین زنگ بزنه بچه‌ها. 93 وی پوز 19000 سومان ان شاء الله که با سودا کلمه شوه. از امی کانال سودو تج مراجعه کنید. کم تر ارزان تر که بچه‌ها خیلی با کم بیش کار دارن که میگیرن میکنن دالش بعد های کدا میگردن. دوستان میگذاریم با دهمین ماشین فروشی. مرسدس بنز سه کلاسی فروشی است که 59000 سومانی نرخش 1999 سال. ابیا موتور 1.8 لیتر کاروبکا پرداچی مکانیکا دوشورش بنزین گازای. آدرس در ناحیه یوون عزیز رقم آخرش 1100 زنگ زنید. ماشین میگه در یوون ای حالت خوب در قرار داره. دکمن اوتیلیزاسیا کداگی موتور 100%، коробка 100%، ходовой 100%. балоно где-то 90%, чехолакош, чашкаҳош 100%. хулас мегири ҳай мекири мегарди. бо кантр савдо дора 59000 сомонӣ. хулоса дӯстонам хеле гапо. инами 10 дона мошин буд. пешниҳодтон кардем. навор худохоҳад ҷанбаст мешава. چیزی که دارین برای رکلام در واتساپ روی کنین رکلامش کرده فروش میگذاریم. زنده باشین. رحمت که سود و تجارت دستگیری میکنین هر روزه تماشا میکنین. کوی محترم ما